салом, як хабар. кормандони вазорату идораҳо ва дигар ташкилотҳои давлатие ки аз аҳолӣ барои хадамоти давлатӣ пули нақд талаб мекунанд, аз 680 сомонӣ то 1360 сомонӣ ва ё худ то 20 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима карда мешаванд. иловаҳо дар ин хусус ба кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ворид карда шуданд. яъне вақти корманди давлатӣ пули нақд мегирад ва ё ба шаҳрванд барои пардохт на рамзи ягонаи давлатӣ, балки рақами корт ва ё ҳамёни мобилии худро пешниҳод мекунад, дар ин сурат ӯ метавонад ба андозаи 1300 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шавад. ҳамчунин тиққи тағйири иловаҳои ба кодекси мурофиаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ворид гардида, ронандагоне ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон мекунанд, мебояд маблағи ҷаримаро дар маҳалли содиршавии кирдор ба таври ғайринақдӣ пардохт намоянд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.